дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу аз телевизиони Сафина даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст, умедворам ки тамошо мекунед ва умедворам ки саволҳое ки шумо фиристоден албатта инҷо садо медиҳанд, пешниҳод мешаванд. хуб, қаблан ба муаллифони саволҳо изҳори сипос мекунам. саволҳоро қисман бинандаҳои мо мефиристанд ва қисман онро ҳайати эҷодии ин барнома омода мекунад. хуб, ва умедвор ҳастем ки имрӯз тими Авиценна ки дар меҳмони мо қарор доранд. хуб, мо шуморо бо аъзони тими Авиценна шинос мекунем, бинандаи азиз, ва баъди он ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими Авиценна имрӯз ширкат дорад Динора Ачилова, Хосиятҷон Шарифова, Комила Амрихудоева, Шаҳзода Пирматова, Сомон Зубайдов ва капитани команда Алиҷон Сафаров. хуб, бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам ва ман баъзе қоидаҳои бозиро баротон ёдрас мешавам. 1 дақиқа вақт пешниҳод мешавад. шумо саволҳоро бинависен. хуб, кӯшиш кунед ки саволҳоро бинависед, ба хотири вақте менависен ҷавоби дурустро ёфтан осонтар мешавад. 1 дақиқа вақт аст, баҳс кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. баъди 1 дақиқа капитани команда мегӯяд ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. фақат мо ҷавоби ҳамон нафара қабул мекунем ва тамом, вариант дигар иваз намешавад. фақат як вариант, як ҷавоб ва мо қабул мекунем. ва қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин инро фаромӯш накунед. барои шумо муваффақият мехоҳам. марамат, рақами саволи аввалро муайян мекунем. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар конгресси 74-уми фифа дар Бангкок қарор қабул карда шуд дар бораи як ишораи махсус ки он дар ҳолатҳои ба миён омадани нишонаҳои нажодпарастӣ истифода мешавад. он барои ҳама ассоатсияҳои миллӣ ки ба ҳайати Федератсияи байналмилалии футбол шомил ҳастанд ҳатмӣ аст ва ягона аст. шумо гӯед ки гап дар бораи кадом намуди ишора меравад? фаҳмо? ҳамон ишорае ки баёнгари яъне ризо набудан ё розӣ набудан ба нажодпарастӣ аст. агар ҳамин гуна нишонаҳои нажодпарастӣ дар бозӣ мушоҳида шавад, ҳамон ишораро мекунанд. онҳое ки инчира дарк мекунанду мефаҳманд, ҳамон гуна ишора мекунанд. ва ин ишора дар конгресси 74-уми фифа дар Бангкок қабул шуд. шумо метавонед ҷавоб бидиҳед ва метавонед нишон бидиҳед ки чӣ ишора аст. бо дастҳо метавонед ки нишон бидиҳед ки ин чӣ гуна ишора аст. марамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. Какой-то жест, я всегда бываю будет дискриминация, потому что это ничего не делает. Як еще раз. Смотрите, это не то, это вот это точно не знаю. Нет, именно не допустим. Як еще раз. Чернокожих. Да. Как могут показывать чернокожих? Еще раз. Откуда я знаю, что у нас правильные жесты? Нет, смотрите, расовая дискриминация, фикр клин. Раса, у нас есть монголоидная раса, есть европейная раса. Чаще не говорю. Не монголоидов, Да, не говорю. Негроида надо еще так. Или не знаю, нос, или что отличается, кожа, цвет надо показать. Вот так, или что? Да, как это заметить? Возможно, это его такой. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? خب با سوالی پیشنهاد شده کامیلا جواب میدهد. جواب ما چنین است. ما این اشاره رو من نشان میدم. ما فکر میکنیم که همین خیر است. چون که اینجا ما فکر میکنیم با رنگ پوست وابسته است، برای همین این اشاره رو استفاده میکنم. نه من فهمیدم که مثلا دست‌ها رو کرست میکنن، یعنی صلیب میکنن، نه با هم دیگه. لیکن چرا باید در کتفا باید برسونه؟
чаро бояд дар китфо бирасонед? шумо як бор дар китфо нарасонда ишора кунед канӣ? агар мо дар китфо агар не дар накунем китфо нарасонда ба камера нишон дем ин хел мешавад. нарасонда дар китфо Так шуд. шумо фикр мекунед ки ҳамин ишора аст бале мо фикр мекунем ҳамин ишора аст. хуб агар ба китфо нарасонен ин комилан ҷавоби дуруст аст ҷавоб дуруст аст воқеан ҳамин ишора бо дастҳо ҳамин гуна яъне рад кардан ин маънои онро дорад ки шумо муқобили нажодпарастӣ ҳастед ва масъалан ҳамин ишора дар конгресси 74-уми фифа дар Бангкок қабул шуда буд ва ин барои ҳама ассотсияҳои миллӣ ки аъзои ин федератсияи байналмилалӣ ҳастанд ҳатмӣ аст. саволи рақами 2 маҳз ҳамон кас бо услуби корияш замони шӯравӣ яке аз бизнес лоиҳаҳои бисёр муваффақи булғорияи социалистӣ буд ки ин лоиҳа даромади хеле ҳангуф дошт хеле зиёд дошт. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи кӣ ва кадом лоиҳа меравад? онро бизнес лоиҳаи бисёр муваффақи булғорияи социалистӣ меноманд. шумо гӯед ки гап дар бораи кӣ ва гап дар бораи кадом кор меравад? як дақиқа вақт доред марамат фикр кунед. Бизнеси Булғория социалисти. Машҳур буд. Болгария что производилось вообще? Что было вот? Не, они в Молдове были джугио. Болгария, это может быть связано, ребята. Болгария, что там? Бизнес-проект какой-то. Дармадисиот, ангуфтош, либо водка, либо а может это водка, наша Болгария, знаешь? Болгария, София. Вот что там может быть? Советский Союз был закрытой страной. Кто? С каким проектом? Алкоголь связано. Либо алкоголь, либо машина. Либо машина, болгарская машина. Знаешь, какого-то бренда? Болгария, что там было? Болгария, что есть? может какие-нибудь книги что ли образованы? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Динора аз гурӯҳамон ҷавоб медиҳад. марамат Мехоҳам бо забони русӣ ҷавоб диҳам. марамат Мы думаем, что проект был связан с производством алкогольных напитков, вина, водки. шумо савола навиштем ё не? барои худатон навиштем? ба услуби корнамоӣ замони шӯравӣ номи фахри қабул аст ин ҷавоб ва бояд гӯем ки ҷавоби нодуруст аст. барои чӣ ман пурсидам ки шумо савола навиштем? инҷо мо гап дар бораи кӣ гуфтем. гап дар бораи кӣ меравад? кӣ? кто? кӣ? ва вақте ки гуфтем ки булғорияи социалистӣ шумо бояд дарҳол чӣ мефаҳмидем ки инҷо гап дар бораи як зане меравад ки ном дошт, бисёр машҳур буд, мардум пешаш бисёр мерафтанд, пул медоданд. чӣ ном дошт он зан? Ванга Фолбини. Ванга буд. бале, ана ҳамин кору бори ӯро мегуфтанд ки яке аз бизнес лоиҳаҳои бисёр муваффақ дар булғорияи социалистӣ ва ина назорат мекарданд ва бубинем ки бо пули имрӯза агар ҳисоб кунем як 30 евро мешавад қабулаш, аз ҳама арзонаш. воқеан ҳамин маблағи خیلی کلان بود اون وقت.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. бубинед ки оли мошинои сечарха ва умуман техникаи сечарха ҳастанд ва баъзан вақт мушоҳида мекунем, махсусан техникаи кишоварзӣ. хуб, вале як вақт барои мисол дар Фаронса бештар ба техникаи сечарха афзалият медоданд. масалан миёни солҳои 1828 то 1855 ҳамин чиз бисёр муд буд. шумо гӯед ки чаро чунин буд ки фаронсавиҳо дар ин солҳо ба техникаҳои сечарха афзалият медоданд, яъне бартарӣ медоданд? барои чӣ? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. муҳтарам рови, як бори дигар савола метавонед такрор карда? савол аст ки дар миёни солҳои 1828-1855 мардуми Фаронса ба техникаи сечарха таваҷҷӯҳи бештар доштанд. барои чӣ? Какая отличие между четырехчархой машиной и шестичархой? Он сказал техника кишоварзӣ. Он почему кишоварзӣ сказал, да? муҳтарам рови, ин ба кишоварзӣ дахл дорад чуноне ки шумо гуфтед ё ки вообще шумо ҳамчун мисол гуфтед ина? Дороги были какие-то узкие, инфраструктура дорог. И поворачивать намного легче. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба саволи мазкур Хосиятхон ҷавоб медиҳад. ما فکر میکنم که از سبب آن که اینفراستراکچور راه ها در آن سالها فرق میکردن، یعنی راه ها تنگتر بودند و یعنی گردش اتومبیل ها برای آسان شدن آنها افضلیت میدادند به ماشین های سه چرخه. یعنی سه چرخه که پشت به پشت ایستاده بودن یا چه خیلی؟ چرخ هم خیلی پشت به پشت بودن؟ دوتا در قفا، یک تا در پیش. ما چنین فکر کردیم. فهمو. پس چی فرق داشته است که دو تا در قفا که باشد همون حجم درکاری را میگیرد؟ چی فرق داشته است بعد؟ یعنی گردشش آسان‌تر ما فکر کردیم. گردشش آسان‌تر میشود. خوب. با اسب با اسب ممکن میگشتن برای همون، نه همه موتورهای دیگه داشتن. بعضی وقتا همین کاریتا یعنی نمیدونم کاریتای سه چرخه در اسب بار میکردن. همین خیلی میشود کاریتای سه چرخه، عربه‌های سه چرخه میشود. تا جایی که ما میدونیم عربه‌ها اصلا برای اسب باید دوچرخه باشن، برای که قسمت پیشش بالای اسب پیوست میشود یا نه؟ خوب، قبول است. به هر صورت جواب شما قبول است. ما فقط یک جواب قبول میکنیم. اینجا با دو جواب قبول کردیم. جواب شما نادرست است. اینجا همان وقت ما برای چی سال 1828 1855 گفتیم مخصوص؟ شما یک چیز اهمیت این که ما در سوال ها حتما جواب ها را میگذاریم، جواب ها را پنهان میکنیم در سوال ها. شما اهمیت بدین. همون وقت فقط صاحبان تکنیکای چهارچرخه انداز میسپاریدند، سه چرخه ها نه. برای همین مردم با سه چرخه ها افضلیت میداد و از این چیزا بسیارتر استفاده میبردند، یعنی برتری داشتن اینا. اینجا صرف گپ درباره انداز میرود. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо дар бораи тайёраҳое ки ном доштанд Ант маълумот доред? Ант Андрей Николаевич ки Туполев. Ант маълумот доред, яъне ки ба номи ҳамин нафар аст, ба ному насаби ин шахс аст. хуб, ва як суратгиракҳое буданд он вақт, як замон бисёр машҳур, ки ном доштанд Фед. шумо гӯед ки ба номи ки буданд онҳо? ба номи ки буданд онҳо? суратгиракҳое ки ном доштанд Фед ба номи ки буданд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед.
Маяк Андрей Николаевич. Это сокращение какого-то... Да. Это такое сокращение, как Пусть будет Федор. Як суратгирдушки Фед будет. Фед Ну, на может, Толстой место. Федор. Фед Толстой нами бе. Суратгирак. Ну, Суратгирак, честно. Ну, я был Суратгирак. Какие создатели? Первосоздатель вообще, да, Россия будет Федор Егорович Егорович? Нет, в общем, Можно, давайте все варианты. Федор Достоевский. Давайте все варианты, которые вам... Не, номинал, очень нахуй будет. Давай. Дмитриевич. Ну, почему? Фед. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? Ба ин савол Шаҳзода ҷавоб медиҳад. احتراکاری صورتگرک فد فیودور داستایفسکی است. Достоевский? мо феде нагуфтем ку фед гуфтем. Фед. فیودور хуб Федор Егорович Дмитриев бугун. فیودور ایگورویچ دمیتریف. онҷо е нест эй элак аст. фед элак э. فیودور о ادواردویچ. офарин фёдор эдуардович ки? فیودور фёдор эдуардович دمیتریف. дмитриев офарин хуб ин ҷавоб қабул аст. маълум аст ки уман ҳар таҷҳизота ине ки агар ба номи касе гузоштан агар ӯ ихтирокораш набуд як шахсияти хеле маъруф бояд бошад ки ба номи ӯ гузоранд. хуб ҳамин тавр аст. масалан калашников ки истеҳсоли худаш ихтиро кардааст ҳамон туфанг ба номи ӯ аст. хуб масалан ант ини тайёраи Андрей Николаевич Туполев ине ки тайёра ба номи ӯ гузошта шуда. хуб ва фед ин номи як суратгирак буд ва ҷавобе ки инҷо Шаҳзода пешниҳод кард ҷавоби дуруст набуд ҷавоби дуруст. фед ин Феликс Эдмондович Дзержинский аст. саволи рақами 4. шумо дар бораи Агата Кристи шояд маълумот доред. касе шояд асарҳои навиштаи ӯро хондааст. шояд маълумот доред ки дар кадом жанр менавишт. хуб ва шумо баъд як дақиқа гӯед ки ӯ бо назардошти он ки ӯ дар як ҷо кор мекард, бо назардошти ҷои кораш шумо муайян кунед ки ба кадом маҷалла ё журнал таваҷҷӯҳи хеле зиёд дошт. ба кадом маҷалла ё журнал таваҷҷӯҳи хеле зиёд дошт. шумо бояд биёред Агата Кристиро, бояд биёред қаҳрамонҳои ӯро, бояд биёред ҷои кори Агата Кристиро ғайр аз нависандагӣ ва он вақт шумо ҷавоби дурустро пайдо мекунед ки ба кадом журнал таваҷҷӯҳи бештар доштааст. шумо самти фаъолияти ҳамон журнал агар ё маҷалларо гӯен ҷавоби шуморо қабул мекунем. номашам ки нагуфтен самти ҳамон маҷалла чӣ буд агар гӯен ҷавобтон қабул аст. марамат фикр кунед. с какими газетами, журналами. Да. То есть даже и направление это потом, просто сказать, да, это повлияло на то, что как она может домохозяй этот не мега хаму маджала и вот это все сочиняла она в голове. Было же такое, что-то такое вот это. Может быть, вот именно домашнее. Она писательница была?
Чем занимаешься? Может, вот это ты думаешь? Да, домохозяйки, да? Домохозяйки, Ойла ва Но вот это мисс Марпл, она была старушка-пенсионерка и дома сидела и варника. Она постоянно забирала. як даха вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб мегӯяд марамат муҳтарам роӣ ба ин савол худам ҷавоб медиҳам чӣ гуне ки инҷо дӯстон қайд кардан баъзе аз онҳо ҳамин асарони ҳамин нависандаро хонда будаянд ва дар инҷо қайд шуд ки ин кас ба ғайр аз нависандагӣ ба корҳои хона яъне ба хонадорӣ бисёр машғул буд ҳамин ба зарф шустан ва ҳамин кори хона рӯзмарра ва тахмин меравад ки ҳамин зан бисёртар ба ҳамон маҷаллаҳои хонадорӣ яъне чӣ хеле ки мегӯем хозяйственни маҷаллаҳо ба ҳамонҳо бисёртар майл дошт мумкин таваҷҷӯҳ зоҳир мекард ноанас вай кас ҳамон детектив бисёртар менавишт ҳамин чӣ мегӯянд немо шуморо фаҳмидем детективро фаҳмидем фаҳмоаст ва касе як маълумотам ба ёдтон овард инҷо дар мавриди косаву табақшӯӣ кӣ гуфт ҳамин маълумотро ки пешниҳод кард камила пешниҳод кардан шумо медонед ки вақте ки мепурсанд аз агата кристи ки кай ҳамин идеяи қаҳрамонҳо ё ҳамон вақти зарф шустан бале ӯ мегӯяд ки вақти зарф шустан ин дуруст аст аммо ҷавобе ки инҷо пешниҳод кард капитани команда ана ҳамин ҷавоби нодуруст аст қаҳрамонҳои асарҳошон аксаран чӣ хел ба ҳалокат мерасанд дар ҳамин асарҳои детективии агата кристи бо истифодаи чӣ бо истифодаи заҳр худкушӣ заҳр мехӯрданд бисёр заҳр бо истифодаи заҳр хуб вақте гап дар бораи заҳру позаҳр меравад ин маҷалла бояд чӣ хеле бошад акнун ба назари шумо химиявӣ дар бораи фармасевтӣ бояд бошад фармасевтӣ хуб бинед ки ин маҷаллаи фармасевтӣ ва ӯ дар мавриди ӯ дар аптека кор мекард дар дорухона кор мекард бале дар дорухона кор мекард барои ҳамин таъсири тамоми доруҳоро бисёр хуб медонист ва маҷаллаи аксаран маҷаллаҳои фармасевтӣ ва дорусозиро мехонд саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол чанд моҳ пештар дар душанбе зери ё бо дастгириву сарпарастии ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар он академия фестивали футбол баргузор шуд ин бахшида ба иди наврӯз буд хуб шумо гӯед ки он кадом академия аст савол фаҳмост дар он академия фестивали футболи кӯдакон баргузор шуда буд шумо гӯед ки он кадом академия аст марамат як дақиқа вақт фикр кунед дуруст бошад дальше ма ҷавоб наметавам агар дальше савол шуд агар ҳамин хато шуд хорошо хуб بس همه دیدی من چه بگیرم اگر بر صبحون جدید اکادمی گفتگی مردم هم خیلی اکادمی اداره کنی اکادمی میلیسی همین کارا رو میکنن نکی یعنی در نفهمش تو همین کار در اکادمی میلیسی شده بود خیلی همون فوتبالیست فوتبال وقت ما با آخر رسید محترم روی اگر خواهیم میتونیم وقت قطع کنیم میخوایم جواب باید کپ میزنم میگه زمین як дақиқа вақти шумо ба охир расид марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад
муҳтарам ровӣ ба ин савол боз худам ҷавоб медиҳам ва бар ҳамин гумон ҳастам ки ин академияи футболи Ювентус ҳаст ки дар душанбе ма наздикӣ кушода шуда буд дар ҳамин ҷа футболи Ювентус. Бале, бале. Дорем хел академия? Албатта дорем. Ин ба наздики. Амин 1-2 сол нашудааст. Бо ман фикр кардам шумо мегӯед академияи миллии илмҳо ё академияи илмҳои кишоварзӣ. Фикр накунам муҳтарам ровӣ, барое ки ҳамин хел тахмин мезанам. Аз рӯи соҳа бисёр монанд аст ва агар хато накунам дар кадом ахборе дида будам ё дар кадом канале хонда будам ҳамин. Яъне ин академияи футболи Ювентус аст. Ювентус. Ҷавоб комилан дуруст аст. Офарин. Давом медиҳем. Хуб, ин академияи футболи Ювентус аст ва мас онҷо фестивали футболи кӯдакон баргузор шуда буд ки ба Наврӯз бахшида шуда буд. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Швейтсария ҳар шахсе ки ба шикори ба қавли туқумшулукҳои хурданӣ улиток туқумшулукҳои хурданӣ машғул аст, чанд чиза бояд ҳамроҳ дошта бошад? Якум иҷозатнома, дуюм ҳамон чиз ки диаметраш 35 мм аст. шумо гӯед ки чи аст он диаметри 35 мм ва чӣ кор меояд? капитани команда метавонед шумо як бор навиштаатона ба камераи мо нишон диҳед? амон варақе ки навиштен ба яке аз камераҳои мо нишон диҳед. марамат. ман хоҳиш мекунам ки наздиктар биёрен мо бубинем. хуб, боз ки аст? хуб, ки боз савола навишт? хоҳиш мекунам шумо ҳам нишон диҳед дар камера. марамат, хоҳиш мекунам нишон диҳед дар камера. хуб, боз ки нишон медиҳад? як кас дигар. ин бачарам нишон бидед, бачара. анамин ҳусни хати шумо воқеан ҳам ҳусни хати табибон аст. мо фақат хостем фаҳмем ки табибони оянда чӣ хел менависанд ва ба бинандаон нишон бидем ки онҳо вақте ки донишҷӯ ҳастанд ҳусни хатшон хуб аст. онҳо вақте ки табиб мешаванд баъд ҳусни хатшон дигар мешавад. хуб, як дақиқа вақт доред, маромат, шумо фикр кунед. улитка это панцирь мекунад, ай панцирь мекунад, ин панцирь мекунад. Нарм бадан, ҳамиша чашмча дора, немише дора. Обязательно компонент, что он использует, это иҷозатнома, который есть, и что-то помимо иҷозатнома. Бо чӣ нишон метавонад дастбарини 35 мм надора хел чиз. Чӣ дора? Бая ба чӣ мекова мегира, қошуқча мегира. Танга чӣ дар кушак? Танга асмат ки ягон чӣ бу? Танга. Тангара метус. Халычка какая-то. Как примерно, тухмшуд дабори барго мегарда, обычно дабори мегарда, да об мегарда, давар амбур, диаметри 35 мм. 35 мм? 35 мм, ини миқа, они ихира буда, ини миқайс. Танга. Агар ини ми чизи ини. И при этом это диаметр. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромат, ки ба савол ҷавоб медиҳад? аъзои дастаи авитсиянам ба хулосае омаданд ки он чизе ки диаметраш 35 мм аст, ин аррача, яъне асбоби аррачае ҳаст ки туқумшулукро яъне ҷудо мекунанд. яъне аррачаро бо диаметр чен мекунанд? не, бо ягон асбоби мисол қошуқча ҳаҷмаш хурд. аррача ё қошуқча? барои ки ино аз ҳамдигар фарқ доранд. бале, қошуқча. қошуқча ҳастем. хуб, бояд гӯям ки ҷавоб нодуруст аст. шумо хеле кӯшиш кардем ки як илоҷ карда ягон ҷавоба пайваст кунед, аммо дар ин барнома ин вариантҳо намегузаранд, ба хотире ки инҷо бояд фақат ҷавоби дуруст бошад. дар Швейтсария барои масалан шикори амин тухумшулукҳо чанд чиз даркор аст. аввал иҷозатнома ва баъд даркор аст ангуштари диаметри 35 мм. ангуштар. медонед барои чӣ?
фаҳмидед барои чӣ? барои ки тибқи қоидаҳои шикор ҳамон туқумшулукеро ки ба ҳамон ангуштар меғунҷад, онро бояд шикор накард, яъне онро бояд сар диҳед. саволи рақами 5 ва саволе ки пешниҳод мешавад ба 5 иртибот дорад, ба 5 миллион. тасаввур кунед ки дар он кишвар агар 5 миллион нафар бошад, ба онҳо 1 миллион аз ҳамон чиз рост меояд ва онҳо ҳамон чизро мегӯянд ки ватанаш Финландия аст ва дар бораи хусусиятҳои табобатии он зиёд мегӯянд. ва барои мисол агар гӯем ки 5 миллион аҳолӣ дошта бошад, ба 5 миллион 1 миллион аз ҳамон чиз рост меояд. чӣ аст ки воқеан ҳам хусусиятҳои табобатӣ зиёд дошта, ба Финландия иртиботи зич дорад ва шумо баъд 1 дақиқа онро меёбед. савол агар фаҳмо аст, марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. ҷалил аниқ растани хусусият табобатӣ дорам. Это вещество родом из Финляндии. 5 миллионов людей хватает 1 миллион из таких веществ. Это что, хотя бы он сказал бы, ин растение. Хусусият табобатӣ дорам. خصوصیت تبادل بسیار چی دارم میگم فنلند گرفی هست اونجا در یک خدا سنت ریبا باشم موهی با 5 میلیون نفر 1 میلیون نفر راست میگن نه یه سوته تا کیل کردنش من اوشن مالی نه کیل کردن این اصلا بوچی موهی بوچی در چیزی خنکی چی میشه در جای خنکی بغیر خیرس میشه نه پیاف کی جیت فنلندی може جیت پیاف کی خلاص بدنی живут як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб мегӯяд. муҳтарам рови, як ақаллан мефаҳмондед ҳамин растанӣ аст ё ҳайвон аст? ақаллан камтар наздиктар мешунем ба ҷавоб. барое ки муаллифи савол нанавиштааст охи ки растанӣ аст ё чи аст. ӯ гуфтааст ки ҳамон ине ки мардуми Финландия фикр мекунанд ки ватани ҳамон чиз Финландия аст. ҳамин гуна фикр мекунанд. خب дар бораи хусусиятҳои табобатии он зиёд менависанд, қариб ки ҳама медонанд ва барои мисол агар 5 миллион аҳолӣ бошад, 1 миллион аз он чиз ҳаст. хуб, гап дар бораи чӣ меравад? ба ин савол худам ҷавоб медиҳам ба фикрам. бигзор ин гейзер бошад ё намедонам ягон манбаъҳои табобатӣ, обҳои гарм бошад, намедонам, мумкин манбаъҳои ягон пирях, яъне шумо бисёр умумӣ нагӯед, як ҷавоб бояд пешниҳод кунед. як ҷавоб бояд пешниҳод кунед. Финландия. шумо фикр кунед дар бораи ин кишвар, аввал фикр кунед ва гӯед ки ҷавоб чӣ аст. Финляндия дар шимоли Аврупо, онҷа бисёр хунук 5 миллион бошад, 1 миллион ҳамон чиз ба мардум рост меомадааст. ба ҳисоби вай. хуб, чӣ? дар бораи хусусиятҳои табобатиш ҳама медонанд, ҳама хусусиятҳои табобатиш ва мегӯянд ки ин ватанаш Финландия аст. хуб, кани чӣ? пешниҳод кунед охи ҷавоборо. марҳамат. бачаҳо, марҳамат. ин ягон намуди моҳӣ бошад. қабул аст ҷавоб? ҷавоб нодуруст аст. хуб, ман фикр кардам ки чун шумо табибон дар ин бора маълумот доред, вақте гуфтам ки хусусиятҳои табобатӣ хеле зиёд дорад, вақте гуфтам Финландия, бояд шумо дарҳол мефаҳмидед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? финиву туркӣ мегем, чира мегем мо? чӣ мегем? фини мегем, финская мегем, турецкая мегем, туркӣ мегем, чира мегем? хусусиятҳои табобатӣ бисёр дорад. духтуро, шумо худатон тавсия медиҳед ки ҳар ҳафта як бор ду бор рафтан дар кор ба онҷо. баня ягон намедонам. сауна. Худо. гармобод. гармобод. гармобои
фини. Ва меган ки ватанаш Финландия аст. Он ки шумо фикр мекунам ки медонистем ва баёд наварде. Хуб, мо бозиро ҷамъбаст мекунем 6-2. Айнан ҳисобест ки аксарияти тимҳо бо ҳамин ҳисоб бозиро ҷамъбаст мекунанд ва умедворам ки бозии дигари шумо бозам шояд ҷолибтар мешавад. Ва ин дафъа ки саволҳоро навиштен, ин дафъа ки ине ки беҳтар, хубтар фикр кардем, фикр мекунам ҷавобҳои дуруста пайдо мекунем. Ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо, ташаккур ба шумо, ташаккур ба бинандаҳои мо. Субҳон Ҷалилов будам. То нашри дигар комёбу муваффақ бошед.